ба фикри ман оилаи хушбахт ҳамон оилае мебошад ки дар он аввалан зану шавҳар якдигар фаҳм бошанд. пеш аз ҳама якдигарфаҳмӣ дар он бошад. Ман фикр мекунам ки оилаи хушбахт ҳамон оилаест ки вақте ки яъне ишқу муҳаббат дар он ҷо барпо карда шудааст, ана ҳамон оилаи хушбахттарин аст. Вақте ки нафар худаш интихоб мекунад яъне ҳамсарашро дар зиндагӣ, ана ҳамон нафар яке аз хушбахттарин ва як оилаи хушбахтеро барпо мекунад. хушбахттарин ҳамон оилае ки зану мард якдигарро чӣ қадар нағз бинанд дар оила, якдигарфаҳмӣ бошад дар оила, дӯстдорӣ бошад пешаи ҳама дар оила. ба ҳамин меҳру муҳаббат, дӯстдорӣ. оилаи ҳама хушбахттарин ҳамон оилае ки дар зиндагӣ дар ягон чиз камбудӣ надорад. дӯстӣ доранд, нағз фарзандои хуб доранд. Ба фикри ман ҳама хушбахттарин ҳамин. оилаи хушбахттарин ин оилае мебошад ки дар онҳо ҳурмати якдигарфаҳмӣ ва қадр донистан, босавод будан ду тарафа. ҳам зану ҳам мард агар босавод бошанд, онҳо якдигарро хуб дарк мекунанд. боз хушбахтӣ муҳаббатро нишон додан ба якдигар ва бахшидан. инсоне ки дар зиндагии худ, дар оилаи худ агар бисёр меҳру ба муҳаббат нишон кард, фарзандон ҳамон қадар солим мешаванд, ҳамон қадар нерӯи муҳаббат, нерӯи покиро мебинанд. ҳамин мешавад оилаи хушбахт. ҳама чӣ пурра бошад, агар хона бо масалан фарзандотон нағз хона, масалан ҳамакаса бояд ҳамин оила бояд аз чӣ падару модар вобаста. Падару модар агар одамои хондагӣ бошанд,